ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. барномаи милитсия хабар медиҳад тафсилоти баъзе аз ҳодисаҳои ҷиноятӣ ва фаъолияти милитсияро дар ошкорсозӣ ва пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ манзури шумо менамояд. дар муносибатҳои ҷамъиятӣ боз амалу рафтори кӣ таваҷҷӯҳи милитсияро ҷалб намуд, имрӯз дар барнома тамошо кунед. куштори бераҳмона бо истифода аз табар дар ноҳияи Мастчоҳ. табари хуҷгир аз хона худам гирифта пешки тест кардам, дар қабати кӯрки худам мондам. хариду фурӯши маҳсулоти тарфгарӣ, ҷавобгарӣ маъмурӣ ва ҷиноятӣ дорад. ҳамин худопӯшка омада хистакӯз харида мақсади фурӯхтан ки тиста равшан бурда будам. дар Хуҷанд 3 нафар ноболиғи пешсудшуда 7 дорухонаро тороҷ карданд. 400 сом ҳамҷиги танга гифтагию классной дору гифтагӣ. ҷиноят ва ҷазо, гузориш аз мурофиаи судӣ. таҳқиқи навори интернетӣ ронандаро ҷавобгар намуд. Полгози баланд 2-3 маротиба мошинаро чарх занондан. реди кормандони милитсия дар интернет-кафеҳо. шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад.